Худро аз даст надиҳед. Акнун нисбати он мардоне, ки комментарияҳои бад менависанд, чӣ гуфтаниам? Шумо мард ном доред, лекин аз рафтори мардигарии шумо ҳеҷ чиз намондааст. Мард набояд даҳанаш ранги калушки дарида кушода бошаду ифлос. Ғайбат кардан, гапи бад задан шахси дигарро ин рафтори ноарзанда аст, махсусан аз тарафи мард. Ба фикрам, шумо бар ин мардон на дониши хуб дореду, на ҷаҳонбинии хуб, зеро аз рафтору аз гапҳоятон маълум аст, ки шумо то ҳол дар асри сангин зиндагӣ карда истодаед ва фикрҳои худро тарзи ваҳшӣ баён мекунед. Бо ин рафтор шумо на зиндагии худро ба пеш бурда метавонеду, на ватани худро. Боз як масъалаи дигар дар он аст, ки онҳо худро мусулмони аслӣ меҳисобанд назар ба мо. Хайр, агар ту мусулмони аслӣ бошӣ, бояд дили худро пок нигоҳ дорӣ, забони худро тоза нигоҳ дорӣ, ба дигар бандагон бахиливу ҳасадхӯрӣ накунӣ, ба забон гапҳои бадро нагирӣ. Менависед, ки ман беномусам. Бовар кунед, номусе, ки ман дорам, дар дили сиёҳи шумо ва фикрҳои ҳароми шумо ин қадар номус пайдо намешавад. На қудрати некӣ кардан дореду, на қудрати одамгарӣ. Мо канали Арзандаро барои одамои бомаданият, одамое, ки дониши хуб дорад, ҷаҳонбинии хуб дорад, одамоне, ки қудрати некӣ кардан ва одамӣ карданро доранд, кушодаем, на барои одамои бемаданият, одамое, ки ваҳшӣ ҳастанд ва фикри ҳаром доранд. Менависед, ки мо худро реклама карда истодаем. Шумо аввал маънои калимаи реклама ва дар кадом соҳа истифода бурдани ин калимаро бифаҳмед, баъд як чӣ нависед. Боз як масъалаи дигар дар он аст, ки менависед, ки ман ҳамсари худро нишон дода истодам ба ҳама. Ин фикри хато ва беақлонаи шумо аст, зеро канали Арзанда пеш аз ҳама канали оилавӣ мебошад. Мо дар ин канал баъзе хушиҳои зиндагиамонро ба тамошобинон нишон дода истодаем, то ки онҳо ба хушбахтии худ, ба муносибати якдигар боз ҳам бисёртар аҳамият диҳанду зиндагии худро боз ҳам осоиштатар гузаронанд. Ҳамсари ман зани илмомӯз аст ва ман намехоҳам, ки ҳамсарам ранги баъзе занҳо дар даруни чор девор шинад. Ман баръакс мехоҳам, ки ҳамсарам илми худро аз ин ҳам боз зиёда гардонад, зеро ки зан ҳам мисли мард бандаи Худо аст. Менависед, ки сару либосаш дар интернет ҷоиз нест. Чо кардааст сару либосашро? Дар сар рӯймол, китфо пӯшида, дастош пӯшидааст, почаҳош пӯшидааст. Шумо дар ватан назар кунед, аксарияти занҳо чӣ тавр либос мепӯшанд. Онҳо ҳатто куртаи атласро ба тарзи европейский духта ба бар мекунанд, ки қариб ки ҳама ҷошон метобад ва дигар мардҳо ба онҳо назар мекунанд. Кани равен дар ватан, дар кӯча ҳамин хел занро дида, ба рӯяш дар бораи сару либосаш гап занед, юрак мекунед ё не? Айбам шавад, боварӣ дорам, ки дар ҷоятон мериҳеду қудрати сухан карданаш намекунед. А дар интернет худро мард меҳисобед ва мусулмони аслӣ. Мард ки бошед, то охира мардигарӣ кунед, на дар он вақте, ки танҳо ба шумо лозим аст. Барои ҳамин, ба ҷои як касро ғайбат кардан, беҳтараш, ки ба зиндагии худ аҳамият диҳед, ҳурмати ҳамсари худро кунед, ҳурмати якдигарро кунед, на ин ки ранги занакҳои лаби об барин даҳана кушода як касро ғайбат карда шинед. Ин рафтори мардигарӣ нест. Мард бояд қадр дошта бошад. Ранги гӯсоли рихин аз дурӣ гап назанед. Тамошобинони доимии канали Арзанда, бахшиш, ки шумо гапҳои қабеҳи манро шунидед, зеро ман маҷбур шудам, ки ба ин хел номардҳо муроҷиат кунам, то ки онҳо гапи хубро намефаҳманд ва одамгарӣ надоранд. Боқӣ дар амони Худо бошед, тамошобинони азиз. Хайр, то дидори ояндая. Салом алейкум. Фурқатсозӣ, ман Мирзо. О, не, телефон Фурқат нест. Чӣ хел Фурқат нест? Фурқат ҳаминҷа кати як ҷани ғавса кор намондагим, шо кор каресия. Худат ки, ака? Номи ман Фахриддин. Кадом шаҳр даи? Дар шаҳри Нижний Новгород, бародарҷон, зиндагӣ мекунам. Чанд сол шуд ҳаминҷа? Фаҳмом. Агар ту дар Тоҷикистон бекор бошӣ, биё ҳамҷа ягон ҷо ҷои кор монем, та кор кун, суми билет тароӣ кунам. Не, раҳмат, братан, гап нест, ҳамин қашандаги ҳазор раҳмат, кор дорам ҳамеша. Мирзо, айхид як хоҳиш дорум, ҳамин оликои фурқата дар ту рӯй кунам, бурда дар очаш те 40 000 сум ҳастай дар дастам, дар ному рӯй мекунам, бар дар очаи фурқат те. Алло. Алло. Ака, дар куҷоӣ? Дар ҳамин тарафо. Срочно бояд пешит биём. Майли, биё. Майли, хай, омадестам. Shoy yuqori aytgida ketsin, ketsin, zaybar qildi. Ребята! Yana degan boshqa, seni deb qo'g'in degan boshqa. Школа. Оставайтесь, кто здесь останется? Надо будет закинуть. Два человека, оставайтесь здесь. Кто? Ну давайте быстрее, что стоите? Смотрят на меня. Кто останется здесь? Кто останется Когда здесь? он здесь? Кто останется? А? Кто останется здесь? Два человека. Спрашивай. Дальше пойдут там открывать бордюр. Наталья Алексеевна позвонила. Надо открыть бордюр. Говорите быстрее. Бордюр Кто yaxshi. останется здесь открывать? Вот это заезд до светофора, да? Ну, смотри, да, от заезда. Вот сейчас, где у нас есть вот это вот, открывать бордюр. Сейчас я буду показывать. Вот здесь, значит, становитесь это. Ey aga, amının to'g'ri siygan siydigini ichganlar aytolmaydi. Давайте, становитесь. Идите, Барам. открывайте бордюр. Кто два Ketdik, человека? Bardurga boramiz. Два человека, кто здесь будет? Вы? Кто останется? Bardurga borish ketdik. Yuring, ketaverak, ketaverak, ketaverak. Shu Bardurdan so'z yo'q. Abulla! Когда сегодня здесь работает, все, хватит. А, она не Ey, mayli, o'ng nuqtadan jilay bering. Mana yurib turadi, mana. Hali yerimize haydaymiz bak. Otaga ham qocholmaysan, Салом, ҳамватанони азиз, касое дар Русия қарор дорад. Агар шумо ё дӯсти наздик ё хешу таборатон барои миграционный карта ба Қазоқистон рафтанӣ бошанд, пас ба компанияи мо муроҷиат намоед. Аз Москва шуморо бе ягон мушкилӣ рафтугашт карда меорад. Агар шумо ба онҳо аз номи канали Шаватюбе занг занед, каме ҳам бошад, ба шумо скидка, яъне арзон мекунад. Рақамҳои мусофиркаш дар рӯи экран. Марҳамат, лозим бошад, ҳатман занг занед, маълумоти пурраро дастрас намоед. Салому алайкум, бародаро. Дар ҳамин Ютуб даромада, дар канали Душанбе ЖТ подписаться кунед, зангуларо фаромӯш накунед. Дар ин канал видеои беҳтарин дарёфт карда метавонед ва мо кӯшиш мекунем, ки дар оянда видеоҳои беҳтарини беҳтаринша ба шумо пешкаш намоем. Ва пешакӣ ба шумо гуфтаниям, ки барои дастгириятон раҳмат. Дӯстон, бародарон, пеш аз намоиши мошинҳо ба шумо мехостам бирасонам, ки як модари танҳои мо, соҳиби ду фарзанди ятим мебошад, ба кӯмаки мову шумо лозим дорад. Як каме маблағ ёфта, пои маъюбашро ҷарроҳӣ кардааст ва як каме дигар маблағ лозим шавад. Шахсоне ки шароити ёрдам карда надоранд, ин ҳамин номерои карташ. Ва бо чӣ гуфтанем, бародаро, мисол, на танҳо бо пул мешавад ёрдам карда, дуо кардан дар ҳаққи модармон ин ҳам як ёрдам мешавад. Ҳамин навора ба дигарорам расоне, иншаалло, ин худаш як ёрдам мешавад. Аммо боша. Дорого стал? Конечно. Насколько дорого стал? Ну, почти 50 рублей. Город красивый, да? Ну, очень красивый. Да, светская реклама говорит. А днем хуйца. Нравится вам этот город? А? Город нравится вам? Это? Да. Я сам здесь давно живу, 47 лет. 47 лет уже в Екатеринбурге? Да. Значит, Не нравится. 67 лет, нет. Я родина Баку. Баку Ну. 40 лучше, красивый. Даже Ну, конечно, чем Москва. красивее, если ты там богатый. Там это деньги больше, чем здесь. Ну, знаю, поэтому говорю, если ты Там- богатый, там, да, хорошо Не, тебе. Смотри, там богатый, не бедный. Кто крутит, работает богатый. А кто сидит сегодня, чайхана нерд играет, Ну, это во. Никто ему не даст. Все работает. Работа, А. работа там море. Баку. Да. Там тракторист, бульдозерист, экскаватор, сварщик получает 120 тысяч. Приходит в Таджикистан, Узбекистан, они работают. В Азербайджане, Да, да. Еще жилье дают и кормит бесплатно. Обед. Ну да, тоже А слышал. свои, блядь, крутые сидят. Ҳеч ки намонда уже. Ҳамаша, ҳозир ҳамаша видит, чита гирон ку, ҳамаша дидестам, то плотинка. Нимота гирон ку. Свои не хотят работать, дорогой. Сейчас скажешь, Мерседес, блядь, крутые, блядь, цепочка золотые. А почему они приходят там работать 120 тысяч? Потому что человек уже работяга, понимаешь, любит работать, свой А. труда. Они хотят, чтобы купи, продашь, блядь, на халяву жить. Папа на мамный срочек. Это же потом приходят, говорят, здесь бедный живем. Да, вот в России говорит, что там страна богатая, а это... Страна народ- богатая, люди тоже богаты, брат. Вот ты если работаешь, Кто да, работает, да, тот богат. Нормально деньги получаешь. Без обмана, без ничего, без задержания. А здесь, например, работаешь где-то, стройка или что-то, полгода деньги не дают, а в конце чинят. А там такой же нет, там тоже люди, мусульмане были. Никогда так не делают. Да, я видел, тоже очень красивый город. Еще там флаг какой-то году, да, Да, первым да, да. месте, самый большой флаг был. Да. Самый высокий. Ну да, богатый там все. Здесь хули, блядь, шлюха дохуя. Все убегают, что кого-то, извини, ебать. Ну. А вот такси. А, да, этот Грузия у вас рядом, да, граница? Ну. Вот Грузия, говорят, вообще-то беднее страна, чем Опять Азербайджан. Азербайджан сейчас богат, чем Россия. Ну да. Вот Грузия, насчет Азербайджана живут. Грузия, да? Грузия беднее, чем Азербайджан. Армения еще хуже бедная. Да? Да. Там дорогу нет, блядь, даже их не. Грузин, один грузинская дорога, блядь, зимой ехать не может. Казбек, горы, там 250 километров. Там Вы снег. когда последний раз были в Баку? В прошлом году был летом. Были, да? Отдых пойдете туда, нет? А? Отдых пойдете или родителям? Ну, отдых и родителям. Родителям нет у меня. Там родственники. Родственники, да? Вот это следующую неделю опять поеду. А. Внуку, внучка отвезет, сына, жену, блин, сыновья. Машину поеду. Постоянно машину езжу. Да. Вот там. Смотри, как красиво стало вообще, так как ночь. Да, вот мы тоже в рынке работали. Ребята говорят, что вот. А где рынке работал? Таганский ряды. Что торговали? Обувь? Да, там в рынке. Ты таджик? Да, таджик. Это монополия обувь ваша. Ну, Я да. сам работал 20 лет. Там кафе Там держал. Таганский ряд? До сих пор у меня точка есть там. Ну, Там шаурма делает. у тебя? Таджика я отдал А, ты- аренду. а, Можно знаешь, вот маленький рост. Мой точка. Где звукотяжный нет торговцы? Ну, а, внизу, да? Да. Да, да, я его знаю. Это точка моя. Маленький ты, толстый Да. такой. Они плов делают, или Да, уже да. второй год они работают. Ну, Я да. месяц один раз прохожусь, аренда берет деньги, все идет. Да, я их знаю. И я не беру, а Роберт есть. Роберт берет, моя доля отдает, остальная аренда себе. А. Это точка я создал это на самом. Там 50 тысяч положил бы туда. Свет перевел, все, все делал.